рӯзи 13 апрел бо мусоид омадани боду ҳаво кишоварзони мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд дар заминҳои хоҷагии ёрирасон воқеъ дар ҷамоати деҳоти меҳнатободи ноҳияи Зафаробод ба кишти пахта шурӯъ намуданд. маъракаи кишт бо иштироки сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Сугд Абдулло Навҷувонов, раиси ноҳияи Зафаробод Раҷаб Ашурзода, кишоварзон ва деҳқонону механизаторон доир гашт. масоҳати заминҳои хоҷагии мазкур дар умум 91,123 гектар буда имсол хоҷагидорони мақомот барои кишти пахта 50 гектар заминро омода намуданд. замини барои кишти пахта пешбинишуда бо риояи талаботи агротехникӣ омода ва дар он пунбадонаи маҳаллӣ нави хуҷан 67 ки ба иқлими минтақа мувофиқ аст кишт карда мешавад. ба кишоварзони мақомот тавсия дода шуд ки дар самти коркард ва нигоҳубини пахта аз маслиҳати мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ва деҳқонони таҷрибадори пахтакор истифода намоянд. ҷиҳати самаранок истифодабарии боду ҳавои барои кишту кор мусоид ва саривақт анҷом додани кишти пунбадона 2 адад техникаи кишоварзӣ сафарбар карда шудааст. ҳамзамон бо мақсади рушди соҳаи чорводорӣ соли ҷорӣ дар масоҳати 30 гектар юнучқа кишт карда шудааст ки ҳосили он барои чорвои дар ихтиёри хоҷагиҳои ёрирасони мақомоти корҳои дохилӣ буда истифода хоҳад шуд. зимни боздид аз ҷараёни кишту кор ба масъулин дастур дода шуд ки барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ корҳои агротехникӣ дар муҳлати муқаррар гардида ва босифат иҷро карда шаванд.